Баҳоралӣ, аз ки оғоз мекарда бошем? Оғоз мекунем аз сарояндаи ҷавон Шерози Камол. Хай, марҳамат. Хуб, ба ин савол шарт ҳамин аст, ки бояд шумо микрофонро бояд худи шумо доред. Хуб, ба ин савол бояд шумо ду калима ҳа ё не аст. Аллакай ин бозиро ҳамагон аллакай дар расонаҳои интернетӣ дида ҳастанд. Ва инҷо мо саволҳоро тоҷикӣ аст, беҳтарин савол аст. Шумо бояд ҳа ё не. Дигар сухан истифода бурда намешавад. Омода ҳастед? Марҳамат. Як қарсак мезанем, мо оғоз мекунем. Саволи аввалин ҳамин аст. Ба раққосаи худ ошиқ шудаед? Не. Сурудҳои сарандагони хориҷиро медуздед? Албатта. Намедузему, дар тӯи маъракаҳо мехонем. Ба муаллими худ ошиқ шудаед? Ҳа. Шумо хонадор ҳастед? Не. Не. Ба мухлиси худ дар як хона будед ягон бор? Ҳа. Дар ҳамом бо ягон сароянда будед? Дар ҳамоми худома, ҳа. Бале. Дар меҳмонӣ даъват карда будем, албатта. СМСи ошиқонаро тез тоза мекунед, то ин ки дӯстдоштаи шумо набинад онро? Не. Не, а? Хуб, ба Инстаграм ба хонумҳои зебо лайк мегузоред? Албатта, ҳа. Албатта, хонумҳои зеборо бисёр нигоҳ мекунед? Не. Хуб, ташаккур зиёд, як қарсак барои нафар. Хуб, аз савол ба Нозим Бойназаров аст. Як, ду, се, високиш нест, а? Ҳа. Хуб, савол аст ҳа ё не? Давай. Воқеаҳое ки дар ба савол шудааст ин воқеаҳо. Хуб, саволи аввалин ҳамин аст барои шумо. Дар ту шуморо фиреб карданд? Ҳа. Хуб, ба мухлисон дар расонаҳои интернетӣ расм раво мекунед? Ҳа. Фарзандон шуморо дар шаб нороҳат мекунанд? Фарзандон? Бале, бале. Ҳа. Аз зебогии худ фахр мекунед? Не. Дар як вақт бо ду дӯстдошта якҷоя вохӯрдед? Не. Не. Дар клубҳои шабона рафтед? Ба клубҳои шабона. Намедонам. Ҳа. Сира ошкор накунед. Дар ҳамом бо телефон ворид мешавед? Ба ҳамом? Не. Не. Мухлисон шуморо дар танҳоӣ ба суҳбат даъват мекунанд ба хона? Ҳа, ман намерам лекин. Либоси ягон сарояндаро ба иҷора гирифтед боре ҳам? Ҳа, ин суроҷакое. Ҷолибият ҳамин ки сухани ту лайлии мани ба ҳамсаратон мегӯед дар шаб? Мӯл мегӯям. Ҳа. Як қарсак барои нафар. Саволи дигар ба Сироҷиддин Худоимергар. Савол чунин аст. Хуб, як бор ҳамун аловро дуруст кард, то ягон нафар насӯзад. Хуб, саволи аввалин ҳамин аст. Дар ҳамом садои обро баланд мекунед? Не. Не. Таронаи худро бисёр мешунавед? Не. Не. Аз аҳли гурӯҳ пинҳонӣ дар тӯй аз хонаводае ки тӯй дорад пул гирифтед? Не, не. Ҳамсари худро бисёр фиреб медиҳед? Не. Не. Дар хонаи ягон мухлис то саҳар суҳбат карда будед? Не. Барои чӣ ҳамаш не? Худро бароиш додан ба маникюр педикюр мекунед? Не, албатта. Дар телефони шумо расмҳои хонумони зебо ҳаст? Не. Дигар савол. Барқас зангҳои дигар сарояндагонро қатъ мекунед? Яъне ки мекушед? Не, не, не. Не. Ба духтарон дод гуфтед дар саҳна? Баъзе мешавад. Баъзан мешавад. Мехоҳад ки мисли сарояндаи беҳтаре ки ном дорад Тимати шавед? Чаро не? Албатта, ҳа. Албатта. Ташаккур зиёд, саломат бошед. Хуб, барои Алло, мара, марҳамат. Аз алло беҳтар чӣ? Дар пеш. Барои яко саволе боз ҳам ҷолибтар аст. Хуб, дигар аст. СМС-и телефони духтаронро пинҳонӣ аз онҳо хондед боре ҳам? Пинҳонӣ намехонам. Намехонед. Маблағ сарф кардед барои изҳори муҳаббат кардан ба ягон? Не. Аз мағоза боре ҳам дуздӣ кардед? Не. Дар бораи дӯстдоштаи худ бо дӯстон нақл кардед? Не. Не. Ба сароянда будани худ фахр мекунед? Не. Ман албатта фахр мекунам ки сароянда ҳастам. Боре ҳам шудааст ки бо наски буйнок ба меҳмонӣ шудааст? Не. Ҷолиб аст хелам. Санъати худро дар ҷои аввал меҳисобед? Албатта. Бо либоси тар ба хона ворид шудед? Аз кӯча албатта. Баъди дарё мумкин. Баъди дарё? Баъди дарё. Саросема ба толори занона ворид шудед? Ногаҳон. Не. Ҳа ё не? Ман нафаҳмидам савола. Ин ду. Саросема ба толори занона ворид шудед? Не. Не. Беҳтар аст. Дар телефон гиря карда сухан кардед? Смотря ким. Не. Не. Дар телефонтон наворҳои махфӣ аз ҳамсаратон вуҷуд дорад? Не. Не. Мухлисони худро боре ҳам бӯса кардед? Мухлис худошон омада бӯса мекунад. Не, ин савол, ман саволам ҳаст. Мухлис худро шумо бӯса кардед боре ҳам? Ҳа ё не? Не. Не. Бо ин тамом мекунем ва Абдураҳмон Нурмат мекунем. Абдураҳмон гире кард роста. Мана алло бачу. Даду ҳасрат. Саволи ҷолиб аст ки барои Савол надода гирён. Гираш омад. Дилам танг. Дилам. Алло, дилам. Бешӯхӣ бошад, ба дуди алав. Саволи аввалин.